ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҳар яки шумо ба хайру шодӣ бошад. умедворем ки ҳама тансиҳатен. бародаро баъд навори имрӯзаи мо ба хотири ҳастае ки бародаро хоҳиш карда буданд ки ҳамин фазанотон чуҷо калон шидан ба навор бигӣ пешкаш ки мо нияти харидорӣ кардан дорем. албатта ки аллакай калон шидагиян шумо метонем ки ҳамин чизое ки дидестен ҳамиё чуҷа буданд. ана як чанд моҳ пеш мо наворошона партофта будем, чуҷа будан аллакай 50% рангошон баромадагиян. марҳамат бародарое ки ҳамин чизора харидорӣ карданиен, ҳамин навор ба ҳамун хотира баъд ҳамун дастгирӣ сис шидагия бародаро ҳамун лайка ягон та бизанен, дар канал меҳмон бошен, ҳатман подписатсия кунен. хулас навора тамошо кунен. номеро болои экрана мемонем. каседа ки дар кор боша занг бизанем, муомила мекунем. бо чӣ гуфтани будам? хоб дар инҷа се намуд фазан астай. фазан роминист ки ахотшини, баъд фазани сафед. се намуд фазан астае ки мо парвариш мекунем. ҳамин чиза беҳтарин паррандае ки ҳамин чиз касалш камай. ранги мирғои чихел бигӯм маҳаллӣ мирғворӣ касалш камай, касал надора бигем. ана мирғ аз 6 моҳ пас укол мекунанд. ҳаминора мо вабше укол кардагӣ нестем, беуколан. хулоса бародаро навора тамошо кунен. агар ҳамин наворои мо ба шумо маъқул шид, дар имо ё дар дигар сайтҳо поделитсияш кунен. раҳмат бародаро, барои дастгиритон миннатдорем. зинда бошен. боқӣ дар паноҳи худо.